дуруд бинандагони азиз, имрӯз мо дар нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ тасмим гирифтем ки дар бораи намуди сайёҳии варзишии велосипедронӣ ва ташкилу баргузории махсус чорабиниҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ бахусус веломарафонҳо ба шумо маълумот диҳем. аввалан бояд гуфт ки имрӯзҳо яке аз масъалаҳои нигароникунанда танбашавии роҳҳо ва афзоиш ёфтани мошинҳо мебошад. ин мушкилот ба муҳит низ таъсир расонида боду ҳаворо вазнин намудааст. дар мамлакатҳои пешрафтаи дунё барои то андозае бартараф кардани ин мушкилот донишҷӯён ва кормандони сохторҳои алоҳида бо велосипед ба кор мераванду давоми рӯз аз он истифода мекунанд ки ҳам ба саломатӣ ва ҳам ба вазъи молиявиашон фоидаи калон мерасонад. велосипедронӣ яке аз намудҳои варзиши қадима маҳсуб ёфта инсонро рӯҳан ва ҷисман бардаму солим нигоҳ медорад. ба ин навъи варзиш машғул гардидан аз ҳар нигоҳ манфиатовар ва сарфакунӣ буҷаи ҳар як шахс аст. солбасол мардуми сайёра хубтар дарк мекунанд ки экологияи кураи замин ба партобҳои органикию ғайриорганикӣ осебпазир буда зарур аст то ҳарчи зиёдтар дар ин масъала чораҳои зарурӣ андешид, зеро ҳанӯз ҳам дер нашудааст ва метавон бо камтарин саҳмгузории ҳар як сокини сайёра ин мушкилоти глобалиро аз байн бурд. имрӯзҳо дар мамлакати мо ба хотири пешгирии ҳодисаҳои гуногуни роҳу нақлиёт ва истифодаи нақлиёти бехавф чорабиниҳои мухталиф гузаронида мешаванд. ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявии насли ҷавони Тоҷикистон вобаста ба ин мавзӯъ дар самтҳои гуногун бо ширкати дӯстдорони варзиши дучархаронӣ чорабиниҳои гуногун сатҳро ташкил мекунад. иқдоми навбатии ташкилот ба рӯзи ҷаҳонии велосипедронӣ бахшида шуда буд. ин навбат шумораи зиёди ҳаводорони дучархаронӣ субҳи барвақт дар яке аз гӯшаҳои пойтахт минтақаи Лӯчоб ҷамъ омаданд. Мы каждый год 3 июня в честь Международного дня велосипедистов проводим велопробег. Уже в этом году у нас 3-й Душанбе-Гисар. В том году у нас было Душанбе-Варзов. Также мы в первый раз в Таджикистане провели велофестиваль. Цель нашего проекта, чтобы альтернативный транспорт, это велосипедисты, чтобы люди стали больше переходить на альтернативный транспорт, то есть велосипед. Для чего? Для того, чтобы это, во-первых, здоровье, во-вторых, все-таки очень загрязненный воздух из-за автомашин. тасмим гирифта шуд ки масири ҳаракат ба самти шаҳри Ҳисор аниқтараш то маҷмӯаи таърихиву фарҳангии Ҳисор сурат гирад ки масофаи 30 километрро ташкил медод. бояд гуфт ки барои гузарондани сайёҳати велосипедронӣ ва махсусан чунин марафонҳо зарур аст ки пеш аз ҳама велосипеди худро аз муоинаи техникӣ гузарон то дар ҳангоми сафар ба мушкилот дучор нашавем, зеро ҳар як дақиқаи мо аз рӯи хатсайр пешакӣ муайян шудааст. ҳамин гуна пас аз гирифтани дастурамал аз ҷониби мутахассисон иштирокчиёни чорабинӣ ба ҳаракат даромаданд. сину соли иштирокчиён низ гуногун буд, яъне аз хурдсолон то нафарони солманд. ҳама бо маром ба хотири халал нарасондан ба ҳаракати воситаҳои гуногуни нақлиёт ва риояи қатъии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳангоми дучархаронӣ ба роҳ баромаданд. албатта раҳ ба раҳ аз ҳоли якдигар хабар мегирифтанд. велосипед имрӯзҳо дар бисёре аз мамлакатҳои ҷаҳон ҳамчун намуди нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ безарар ва воситаи ҳаракати ба саломатӣ фоидабахш эътироф гардидааст. дар ин замина ҳатто чанде аз мамлакатҳои тараққикардаи дунё барои ривоҷ додани ин намуди ҳаракат ва соҳаи наве ба мисоли велосайёҳӣ ки таърихи начандон тӯлонӣ дорад сармоягузориҳои зиёде мекунанд. аллакай ширкатҳои махсуси сайёҳӣ арзи вуҷуд намуданд ки самти фаъолияти худро аз рӯи ҳамин намуди сайёҳии варзишӣ пеш мебаранд, зеро рӯз то рӯз таваҷҷӯҳ ба ин намуди воситаи ҳаракати сайёҳӣ зиёд гардида истодааст.
имрӯз мо шод ҳастем, ки як чорабинии варзишӣ ба мо ташкил намуданд ва мо тавонистем, ки дар ин чорабинӣ иштирок намоем ва мо хушҳол ҳастем, ки чунин чорабиниҳо бисёр аст ва барои мо ҷавонон имконият фароҳам меоваранд, ки дар ин чорабиниҳо иштирок намуда ҳамин намуди варзиши велосипедиро рушдро равнақ диҳем. мо айни ҳол аз Душанбе ба Ҳисор бар масофаи 30 километрро тай намудем ва дар баробари тай намуданмон мо тавонистем, ки ҳам ба варзиши, яъне ки намуди варзиши велосипед машғул шудан, ҳам манзараҳоро тамошо намоем. дар муддати муайян ҳайати даста ба нуқтаи муайяншуда, яъне маҷмӯаи боғи фарҳангии фароғатии Шаршара расиданд. Пас аз андаки истироҳат, қисмати дуюми чорабинӣ, ки ба омӯзиши бехатарии ҳаракат дар роҳ барои велосипедронҳо бахшида шуда буд, оғоз гардид. Дар рафти машғулияти омӯзиши роҳбалати хатсайр иштирокдоронро бо нозукӣ ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, инчунин риояи талаботҳои бехатарии ҳаракат бо велосипедро ошно намуд. Молодое поколение Таджикистана, организация пригласила нас на проведение этого интересного веломарафона. Веломарафон — это Душанбе, Гисар, Гисарская крепость. Очень интересный маршрут, очень интересная группа сегодня подобралась, то есть она настолько разношерстная, разной подготовки, разного возраста, что были уже у нас небольшие приключения. Даже ребята-иностранцы подключились к нам из Китая, из Голландии. Мы очень рады видеть всегда, и мы приветствуем такие мероприятия, там, где они открыты. И мы хотели бы, чтобы подобные мероприятия у нас проводились в Таджикистане почаще. Почему? Потому что молодое поколение наше, оно мало знакомо с велосипедом, с велоспортом, они понятия даже не имеют. Хотя велоспорт у нас в Таджикистане есть, вот, но он не развивается так, как нам хотелось бы тренерам. Так вот, мы хотели бы вот это мероприятие приобщить и к велоспорту. Почему? И через подобное мероприятие, может быть, даже участники вот этого велопробега захотят, может быть, даже заниматься велоспортом. Мы это только приветствуем. дар ин қисмат бо истифода аз воситаҳои аёнӣ доир ба бехатарии ҳаракат ҳангоми идораи велосипед, ҳаракат дар роҳҳои автомобилгард ва роҳҳои махсуси велосипедронӣ, доштани кӯлоҳҳо ва дигар воситаҳои хос барои велосипедронон, маслиҳатҳои мутахассисон шунида шуд. лозим ба зикр аст, ки истифодаи дучарха ҳамчун воситаи нақлиёти бехавф ба саломатии одамон низ манфиатовар аст. дар ин замина ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявии насли ҷавони Тоҷикистон чорабиниҳои мухталифро боз ҳам дар сатҳи васеътар ба роҳ мемонад. Я являюсь участником веломарафона, который проводится ежегодно. Для чего это проводится? Это проводится для развития молодежи в Таджикистане, чтобы заинтересовать молодежь и привлечь к велоспорту, чтобы молодежь не вела разгульный образ жизни и была здоровой, потому что нашей республике нужны здоровые люди, чтобы люди участвовали, чтобы мы были конкурентоспособными в больших играх по велочемпионатам. Я думаю, что благодаря всему этому, что организовывает правительство, что дает нам время и место для организации такого марафона, я думаю, это будет большой плюс. ман дучархарониро дӯст медорам ва ба воситаи ҳамкори худ аз ин веломарафон хабардор шудам ва дар он имрӯз иштирок намудам. ин бори аввал аст, ки ман дар Душанбе ҳастам. ба ман Тоҷикистон хеле писанд омад. тоҷикон инсонҳои ниҳоят меҳмондӯст мебошанд. Тоҷикистон дорои таърихи ғанӣ аст. ният дорам, ки бо велосипеди худ мавзеъҳои тамошобоби Душанберо чарх занам.
ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявии насли ҷавони тоҷикистон яке аз иттиҳодияҳои камшумор дар ҷумҳурӣ мебошад ки тарғиби нақлиёти алтернативӣ ва таблиғи фаъолонаи велосипедрониро ҳадафи асосии фаъолияташ намудааст. ҳамин тавр олимони соҳа бар он назаранд ки агар ҳукумати ҳар як шаҳру давлатҳои ҷаҳон барои бунёди пайроҳаҳои велосипедронӣ дар ҳадди ақал 1% масраф кунанд, на танҳо мушкилоти тангбашавӣ ҳал мешавад, балки хароҷоти буҷет барои соҳаи тандурустӣ низ коҳиш меёбад. таҷриба нишон додааст ки дар мамлакатҳое ки сокинонашон бештар аз велосипед истифода мебаранд, аҳолӣ камтар бемор мешаванд. дар даҳсолаи охир дар бисёр шаҳрҳои ҷаҳон мардум то рафт бештар ба велосипедронӣ рӯ меоранд. афзоиши шумораи мошинҳо дар шоҳроҳҳои бузурги ҷумҳурӣ дер ё зуд моро водор мекунанд ки ба ин ташаббуси байналмилалӣ, яъне бунёди пайроҳаҳои велосипедронӣ ҳамроҳ шавем.